ассалому алайкум тамошобинон, ҳамроҳони канали ТВ Симо. мо хушҳол аз он ҳастем ки шумо ҳамроҳ ҳастед. чӣ тавре шумо огаҳ ҳастед? мо як барномаеро доир ба зиндагӣ ва рӯзгори як нафар оилаи камбизоат барои шумо пешниҳод карда будем ва тибқи дархости шумо суратҳисоберо низ боз кардем дар Амонатбанки Тоҷикистон. аммо интиқоли маблағ аз Русия баъзе аз мамоният ва мушкилотҳоро дар ин самт ба вуҷуд овард. аз ин хотир мо тасмим гирифтем ки суратҳисобро тағйир дода дар албатта бо тариқи бонки Эсхата баро бимонем. ин ҳам бо дархости шумост. айни ҳол дар ҳузури ман модари азиз нишастанд ва як-ду ҳарфи гуфтанӣ барои шумо доранд. дӯстони азизи арҷуманд, баъдан мо дар нашри ин видео суратҳисобро барои шумо муаррифӣ мекунем. من به همه مهاجران که مرا دستگیری کرده ایستادم تشکر میگویم. الهی خداوند گشایش کارشان نکرد، تمام آرزوی هوساشان رسن. الهی جامعه عمل پیش جا آرزوی هوسکارشان.